куба нояш ҷойи зебо барои зист, яке аз давлатҳои коммунистии дунё, аммо чунон як ҳаёти аҷоибе доранд, ки мисли як дунёи дигару мисли як замонаи дигар. бекорӣ нест. талабаҳо вобаста ба қобилияташон роҳнамоӣ карда мешаванд. дар байни маошҳои мардум бошад танҳо 3% фарқият аст. яъне як депутат ва як пешхизмат маоши як хела мегиранд. фарзандам дар оянда чӣ мешавад гуфта ғам хӯрдан низ мавҷуд нест. яъне худи давлат фарзанди шуморо хононда ва ба ӯ кор медиҳад. занҳое ки ҳомиладор мешаванд маҷбуранд ки таълим, оиди варзиш, саломатӣ ва тарбияи кӯдакро бигиранд. кӯдаки таваллудшуда ҳамчун моли давлат буда, тамоми намуди таҳсил ба ӯ ройгон аст. дар кӯчаҳо низ шахсони бехона дида намешавад. америка ки яке аз давлатҳои абарқудрати дунёст, ҳамагӣ 4 миллион шаҳрванди ин давлат бехона буда, дар кӯчаву хиёбонҳо ҳаёт ба сар мебаранд. аммо дар куба бехонае нест ки аз тарафи давлат ройгон ба ӯ хона надиҳанд. бӯи арақмекардагӣ нест. аз тарафи давлат ҳар моҳ собун, шампун, дизодаранд ва дигар чизҳои барои тозагӣ лозимаро таъмин мекунанд ва тамоми ин маҳсулот истеҳсоли куба мебошад. тарси фиреб хӯрдан низ дар ин кишвар мавҷуд нест. тамоми мағозаҳо ва корхонаҳо аз они давлат мебошанд ва тамоми пешхизматчиён, милисаҳо, судяҳо ҳамчун афсар қабул карда шуда маошашонро аз тарафи давлат пардохт мекунанд. нархҳоро дар мағозаҳову корхонаҳо давлат муайян мегардонад, бинобар ин шанси фиреб хӯрданатон низ мавҷуд нест ва тамоми намуди маҳсулотҳо барои шаҳрвандони ин давлат дар сатҳи миллӣ ройгон аст. агар шумо аз сатҳи миллӣ бигзаред, бениҳоят бо як миқдори арзон маҳсулот дастрас кардан метавонед. пул нест. бале, нодуруст нафаҳмидед. аз ҳама маоши баланд 30 евро мебошад. аммо бисёри мардум инро низ нолозим мешуморанд, барои он ки ҳама чиз дар ин кишвар ройгон аст. агар орзуи таътилро дошта бошед, давлат шумо ва оилаатонро ройгон дар дохили ин кишвар дар ҷои дилхоҳатон ба таътил мефиристад. дар тамоми кишварҳои ҷаҳон маконҳое мавҷуданд, ки агар пули шумо нарасад, даромадан наметавонед. дар куба ин тавр нест. ҳар ҷое ки бихоҳед медароед. дар байни мардум фарқияте нест. як депутат ва як коргари оддӣ дар як тарабхона нишаста хӯрок мехӯранд. кӯдакон бошанд то тамом кардани донишгоҳ ҳатто қалам низ намехаранд. ҳамаи лиёзҳои лозима барои талабагон аз тарафи давлат таъмин карда мешавад. масраф барои беморхона ва ё барои роҳгиро низ мавҷуд нест. аз тарафи давлат ҳар моҳ ба шаҳрвандон 2 кило гӯшт таъмин карда мешавад. тасаввур кунед, ки шумо дар оилаатон 4 кас ҳастед ва ҳар моҳ 8 кило гӯшт аз тарафи давлат ба шумо таъмин карда мешавад. тамоми намуди хӯрокҳо органикӣ мебошанд. аз ҳамин сабаб дар куба фабрикаи мурғпарварӣ кушодан манъ аст. ҳо дар ҳавлиҳо парвариш карда мешаванд. гормонҳо истифода кардан қатъиян манъ аст. дар дохили оилаҳо низ шиддат манъ аст. мард ва ё зане дар оила шиддат орад, аз 5 сол ҷазо оғоз мегардад. ҷиҳати тиб андеша кардан низ зарур нест. ин давлати ҷазиравӣ, ки ҳамагӣ 13 миллион нуфус дорад, аз соҳаи тиб дар қатори давлатҳои аввал меистад. дар давлат 50 000 духтур кор мекунад. танҳо дар давлати худашон не, балки дар тамоми давлатҳои Америкаи Шимолӣ ва ҳатто дар баъзе давлатҳои Африқо низ ройгон хизмати тиббӣ дода истодаанд. қувваи барқ ва об бошад, бо миқдори муайян ройгон аст. агар лимитро бигзаред, бо пули тоҷикӣ бо 30 дирам пардохт хоҳед кард. сабаби гирифтани ин пардохт бефоида исроф намудани қувваи барқ мебошад. дар ин кишвар ба табиат аҳамияти бисёр ҷиддӣ дода мешавад. агар бе иҷозат ягон дарахт ва ягон ҳайвони кӯчагиро кушед, эҳтимоли зиёд аст ки ҳабс карда шавед. давлат мунтазаман ба ҳайвонҳои кӯча хӯрокро таъмин мегардонад. ҳар як ҳайвони кӯча бошад, дорои шаҳодатномаи хусусӣ мебошад. дар гарданҳои ин ҳайвонҳо тасмачаи овезон аст, ки дар вай ном рӯзи таваллуди ҳайвон навишта шудааст. ҳангоми мурдани ин ҳайвон онро аз рӯйхат тоза мегардонанд.
وابسته به جای زیست حیوان که در تسمه‌چه‌اش نوشته شده است، بایتارهای همان منطقه وظیفه دارند که هر ماه درباره این حیوان به دولت گزارش پیشنهاد نمایند. از سببی که در این کشور رقابت نیست، در کوچه‌ها یگان تابلو برای رکلام دیدن نمی شود. ناوابسته به کاری که شما میکنید، از 6 ساعت زیاد کار کردن نیز موجود نیست. انسان‌ها در این کشور به حیات اجتماعی و عائلوی اهمیت زیاد می‌بخشند. رقص، موسیقی و وقت‌خوشی از همه قسم‌های مهم حیات در این کشور است. هر جا پر از مرکزهای وقت‌خوشی و سرایندگان کوچگی عبارت است. ناوابسته به سن و سال، انسان‌ها قسم زیادی روزشان را در مرکزهای دلخوشی و یا در کوچه و خانه‌شان می‌گذرانند. تمام مرکزهای دلخوشی از آن دولت می‌باشند. دلخوشی ها 365 روز و 24 ساعت به تنفس دوام دارند. نفوس زیاد جوانان به یکی از نمود ورزش علاقمندند. اسب سواری و جنگ در قفس یکی از ورزش‌های مشهور در بین جوان‌ها در این کشور میباشد. کوچه‌های کوبا رنگارنگ پر از ماشین‌های انتخابی عبارتند. ماشین گرفتن اختیاری است، اما انسان‌ها در این کشور بسیارتر ماشین‌های انتخابی را اختیار می‌کنند. از همه ماشین قیمت 100 یورو می باشد و هر ماه با پرداخت همگی 2 یورو دولت به شما چی اتومبیلی که می خواهید تأمین می گرداند. و همگی یک چند سال است که کوبا درهای خود را برای دولت‌های جهان گشوده است. این بود معلومات مختصر درباره دولت کوبا. برای چنان ویدیوها و نوارها می توانید به کانال من ابونه شده، لایک مانده و به دوستانتان بفرستید.